салом занҳо ва хоҳорони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, тансиҳат ҳастед. Дар навори имрӯза мехостам оиди кистаи фолликулярӣ, яъне фолликулярная киста, сабаби пайдоиши онҳо, аз чӣ пайдо мешавад, чаро пайдо мешавад ва оё онро табобат кардан лозим аст ё не, мехоҳам ки ба шумо маълумот диҳам. оиди худи кистаҳо, намуди кистаҳо, сабаби пайдоиши онҳо, навори пештараи мо ҳаст аллакай, ссилкашро дар зери видео мегузорам, метавонед ки дар он ҷо низ даромада оиди ҳама намуди кистаҳо маълумот бигиред. имрӯза навор бошад танҳо оиди фолликулярная киста. Дар бисёр ҳолатҳо мегӯянд ки кистаи обакӣ мешавад. шурӯъ мекунем наворро аз цикли бенамозии зан. чӣ хеле ки бисёриҳо медонанд, цикли бенамозии ҳар як зан дар ҳар як цикл овулясия ба амал меояд, агар ки зан ягон хел проблемаҳои ҷиддӣ надошта бошад. ҳангоме ки фолликула калон мешавад, вақте ки фолликула мекафад, тухмуҷайра берун мебарояд, метавонад ки зан ҳомиладор шавад. вале мешавад ҳолатҳое ки бо сабабҳои муайян, бо якчанд сабабҳо фолликула калон мешавад, вале намекафад. ҳамин ҳолати накафидани фолликула обратный процесс мешавад. вақте ки фолликула накафид, тухмуҷайра дар даруни он мемирад ва киста пайдо мешавад. Накафидани фолликула ин пайдошавии кистаи фолликулярӣ аст. сабабҳои накафидани фолликула кадомҳо мебошанд? якум сабаб ин гормоналный дисбаланс, яъне кори гормонҳо нодуруст аст. хусусан гормони эстроген, прогестерон, фолликулостимулирующий гормон. ҳангоме ки миқдори ҳамин гормонҳо дар организм кам ё зиёд мешавад, фолликула метавонад ки на он қадар калон шавад ё ин ки калон шавад ва накафад. дуюм ҳолат ё ин ки сабаби дуюм ин стресс ва депрессия. ҳангоме ки зан бениҳоят асабӣ мешавад ё ин ки дар ҳолати стресс қарор дорад, кори тамоми организм вайрон мешавад, яъне нодуруст кор мекунад. дар ин ҳолат низ метавонад ки фолликула калон шавад ва накафад ва киста метавонад ки пайдо шавад. сеюм ҳолат ё ин ки сабаби сеюм ин поликистози тухмдонҳо. дар бисёр ҳолатҳо вақте ки зан поликистози тухмдонҳо дорад ё ин ки тухмдонҳояш суст кор мекунад ё ин ки баръакс тез кор мекунад, дар он ҳолат албатта зан табобат мегирад ва ҳангоми тавассути доруҳо калон кардани фолликула мешавад ки капсулаи фолликула ғафз аст ва вақте ки калон мешавад, ҳангоме ки бояд кафад, намекафад. ин ҳолат низ метавонад ки ба кистаи фолликулярӣ оварда расонад. аз ҳамин сабаб ҳангоми поликистози тухмдонҳо ва дисфунксияи тухмдонҳо, яъне суст кор кардани тухмдонҳо, вақте ки тавассути доруҳо фолликуларо калон мекунанд, назорати ӯзӣ дар ин ҷо муҳим аст, чунки бояд бинанд фолликула то чӣ қадар калон шудааст, кафидааст ё ин ки аз ба ҷояш киста пайдо шудааст. чунки ҳангоми чунин ҳолатҳо, яъне ҳангоми поликистоз ва дисфунксияи тухмдонҳо, капсула, яъне қабати фолликулаҳо бениҳоят ғафз аст ва кафидани он душвор аст. дар бисёр ҳолатҳо аз ба ҷои кафидан киста пайдо мешавад. тарзи муайян кардани кистаи фолликулярӣ чӣ гуна аст? дар 90% ҳолатҳо зан ҳатто ҳис намекунад ва гумон намекунад ки киста дорад дар организмаш, чунки ҳангоме ки киста андозааш хурд аст, яъне аз 3 сантиметр хурд аст, занро ягон шикоятҳо безобита намекунад. ҳангоме ки киста аз 3 сантиметр зиёдтар шавад, метавонад шикоятҳо занро аллакай безобита кунад. метавонад дард дар поёни шикам пайдо шавад, метавонад дард зиёд аз ҳангоми бенамозӣ пайдо шавад, инчунин метавонад задержка дида шавад ва ҳангоме ки киста андозааш бениҳоят калон шуд, метавонад ки умуман задержка шавад ва ё ин ки дардҳои бениҳоят сахт пайдо шавад. кистаи фолликуляриро ҳангоми ташхиси ултрасадо, яъне гузоштани ӯзӣ муайян мекунанд. агар ки шумо ӯзиро дар байни цикли бенамозитон карда бошед, ба шумо тавсия медиҳанд ки баъд аз бенамозӣ як бори дигар такрорӣ ӯзӣ кунед. чунки дар бисёр ҳолатҳо киста баъд аз як цикл ё ин ки 2-3 цикл худаш метавонад ки нест шавад, дар он ҳолате ки андозааш хурд бошад. яъне зан бояд ки дар муддати 2-3 моҳ дар назорати духтур бошад ва баъди ҳар як бенамозӣ ӯзӣ кунад. агар ки дар байни 2-3 моҳ киста андозааш хурд нашуд, баръакс калон шудан гирифт, дар он ҳолат бояд ки кистаро шумо табобат кунед. ин ҳолат тааллуқ дорад танҳо ба кистаи фолликулярӣ, яъне пас аз бенамозӣ метавонад танҳо кистаҳои фолликулярӣ ё ин ки кистаҳои обакӣ андозаашон хурд шавад ё ин ки нест шавад. дигар намуди кистаҳо бо бенамозӣ алоқамандӣ надоранд, яъне пас аз бенамозӣ онҳо наметавонанд нест шаванд. ҳаст бисёр намуди кистаҳо: эндометриоидная киста, дермоидная киста. дар худамон мегӯянд кистаҳои гӯштӣ. табобати онҳо дигар намуд аст ва бенамозиро дар ин ҳолат интизор намешаванд. табобати кистаи фолликулярӣ чӣ гуна аст? шурӯъ мекунанд табобатро аз истеъмоли доруҳои гормоналӣ, яъне сатҳи гормонҳоро дар организм барқарор мекунанд. дар он ҳолат метавонад ки киста ҳангоми истифодаи доруҳои гормоналӣ хурд шавад ва оҳиста оҳиста нест шавад.
вақте ки зан 2-3 моҳ доруҳои гормоналиро истифода бурд, киста андозааш хурд нашуд, баръакс калон шуд, нест нашуд, дар он ҳолат ҷарроҳии лапароскопӣ ба зан тавсия дода мешавад. яъне тавассути лапароскоп даромада ҳамон обе ки ҷамъ шудааст, яъне ҳамон кистае ки пайдо шудааст, кашида мегиранд ва даруни онро тоза мекунанд. ҳангоме ки киста калонтар ки шуд ва дардҳои зиёд занро агар ки безобита кунанд, дар он ҳолат бояд зан интизор нашуда дар рафт ҷарроҳӣ кунад, чунки ҳаст ҳолатҳое ки вақте ки киста мекафад, дар он ҳолат аллакай тухмдони занро бурида мегиранд. аз ҳамин рӯ ҳангоме ки андозаҳои киста калон ҳаст ва занро аллакай шикоятҳо безобита мекунад, яъне дард азоб метиҳад, ҳамон қадар барвақттар ба табобат шурӯъ кунад, беҳтар аст барои саломатиаш. ва ҳангоме ки кистаҳо хурд аст, яъне аз 2 сантиметр хурдтар аст, фақат назорат мекунанд дар муддати 2-3 моҳ. кистаҳои фолликулярӣ, яъне кистаҳои обакӣ як нозукии дигар доранд. онҳо наметавонанд ки дар занҳои аз 45 сола боло пайдо шаванд, яъне дар занҳое ки дар ҳолати климакс қарор доранд, яъне бенамозиашон қатъ шудааст, дар онҳо бояд кистаи фолликулярӣ пайдо нашавад. ва ҳангоме ки зан, яъне зани аз 45 сола боло ташхиси ултрасадо мегузарад ва дар он кистаи фолликулярӣ мегузоранд, бояд ки зан ташхиси дурусттар гузарад, яъне МРТ кунад ё ин ки гистероскопия кунад, чунки дар чунин ҳолатҳо бисёртар аз ба ҷои кистаи фолликулярӣ метавонад ки кистаҳои саратонӣ бошад, яъне злокачественные образование бошад. ҳангоме ки зан дар ҳолати климакс қарор дорад, яъне бенамозиаш муваққатан нест, овуляция надорад, аз ҳамин рӯ дар онҳо кистаи фолликулярӣ пайдо шуда наметавонад. ва вақте ки дар рӯзӣ дар шумо ҳамагуна кистаҳое ки гузоштанд, аз ҳамин рӯ бояд шумо ташхисро дурусттар кунед ва нигоҳ кунед ки ягон хел злокачественные образованияҳо дар шумо набошад. дар ин ҷо як чизи дигарро мехоҳам қайд кунам, ки ҳангоми калон шудани фолликула чӣ дар ҳолати муқаррарӣ бошад, чӣ ҳангоми поликистози тухмдонҳо, дисфунксияи тухмдонҳо, яъне калон кардани фолликулаҳо тавассути доруҳо, ягон кас ба шумо кафолат намедиҳад, яъне гарантия намедиҳад ки дар ба ҷои фолликула метавонад ки киста пайдо шавад, чунки ин аз организми ҳар як зан вобастагии калон дорад. ҳатто дар ҳолати муқаррарӣ, вақте ки ягон хел дисфунксияи тухмдонҳо дида намешавад, дар баъзе ҳолатҳо метавонад ки киста пайдо шавад. агар кӯтоҳ карда гӯем, сабаби пайдо шудани кистаи фолликулярӣ ин накафидани доминантный фолликул, яъне фолликулаи калоншудагӣ барои овуляция мебошад. дӯстони азиз, умедворам ки навори имрӯза ба шумо писанд омад. чун ҳар вақта фикрҳои худро дар комментарияҳо баён созед. саломат бошед.